Душманора дӯстӣ мекард, озоршон намедод. Ривоятҳо да мега, як рӯз ҷаноби Расулуллоҳ дар қати кӯча баромад, дид ки як пиразан, як кампири пир, хеле қомати чангзада, дар дасти як халтае ҳаст, ки дар даруни ӯ гандум дорад. Хеле борш вазине, ки ба замин кашида кашида мебараш, зӯрш намеояд, ки пушташ куна ё ҳучш куна. Мега, вақте ҷаноби Расулуллоҳ ӯра дид, баъд рафт, гуфт: «Э модар», гуфт, «биё, ман тура ёрдам кунам, биё, борта», гуфт, «то манзилта бубарам». Баъд мега, ҳамун қобчаша пуш кард, бар ба бараш. Мега, пиразана таъҷиб зада, итари ахлоқе ки калонтарора ҳурмат кардан, ёрдам кардан, ӯ шабу рӯз набуд, итари адаб набуду ҳин. Мега, и зан дид, таъҷибаш зад. Баъд ӯ қобша пуш кард, то паси дарвозаша бурдаш. Гуфт: «Фарзандам, бачам», гуфт, «баси ҳаминҷа монаш», гуфт, «исша ман худам медорам». «Модар», гуфт, «хеле вазине», гуфт, «анбору ҷои ҳамун ана чиз мемондагӣ, ордод даги ҷое бугуда, ҳамунҷаш бубарам». Баъд мега, пиразан гуфт, ки дар фалон ҷо бурд. Вақте ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мондаш, нашинохташ, ӯ пиразан нашинохташ. Баъд гуфт: «Фарзандам», гуфт, «дар ин шабу рӯзе ки мо зиндагӣ дорем, мисли ту бар ин ҷавони ба адабу ба ахлоқ вуҷуд надорад. Хеле ту дили соф дошта, хеле дили мулоим, дили бараҳм дошта, ки ба мани пиразан дили сӯхт». Гуфт: «Ман я насиҳатат менамам, ин насиҳати мани пиразана гӯш ку», гуфт. Ҷаноби Расулуллоҳ гуфт: «Ба ҷон, бачаш, модар, чӣ мегӯй?» Гӯя Муҳаммад варомада, гуфт, ҷодугарай, ҷодугарай, гуфт, соҳирай, гуфт, ӯ ҷунун девонаҳай, гуфт, даъвои пайғамбарӣ дора, мардума фиреб кардааст. Яке дадоми ҳамун нафтӣ, ки ти қадар дили мулоим дорӣ, яке дадомаш нафтӣ, ки фиребат кунад, ба ҳам бовар кунӣ ва имон биёрӣ». Мега, ҷаноби Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам лабош табассум, лабош майли ханда кардан. Гуфт: «Ай модар», гуфт, «Муҳаммад, Муҳаммаде ки шумо девонаш медоне, Муҳаммаде ки шумо соҳиру ҷодугараш медоне, аммо», гуфт, «манам». Вақте модари чиза шунид, ҳайрон монд, илоҷ наёфт, гуфт: «Ашҳаду ан ла илоҳа иллаллоҳ ва ашҳаду аннака расулуллоҳ». Шаҳодат метум, ки ғайри Аллоҳ дигар худое вуҷуд надорад. Ту дар асл ба ин ахлоқ, хислату кирдоре ки дорӣ, ғайри пайғамбар дигар шахсияти кора намекунад. Ман шаҳодат метум, ки ту пайғамбари барҳақ. Модар шахсияте ки душманаш медонист, чӣ қадар таъна қади ба бадӣ, девонаҳай гуфт, чиай, ҷодугарай, дурӯғгӯай, фиребат накунад. Не ки вақте рафтору кирдору ахлоқ шадид, ай таҳти дил, ай ҷону дил иқрор кард калимаи шаҳодата ва имон. Ахлоқаш барои мардум як ибрате буд, ки ба даъваташ қабул намекардан, вақте ахлоқша медидан, ҷоншона фидо мекардан. Салмони Форс разиаллоҳу таоло анҳу пеш аз ислом оварданаш чанд дини дигара санҷиш кард, оташпараст буд. Баъди оташпараст як гурӯҳи дигар рафт, дар қавми масиҳиё, насрониё кӯшид, дар ягонташ оромиша эҳсос накард. Хеле умри бабаракату дароз дид. Вақте рафт назди ҷаноби Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, дид, ки динаш дини муҳаббатай, динаш дини шафқату дилсӯзию меҳрубониву ғамхориву саодату сарбуландиву шарофату каромату ҳурмату баракату фазилату ҳар чизе ки дили инсон мехоҳад, дар дини Муҳаммад ёфта мешавад. Вақте рафт, ҷаноби Расуллоҳро дар и ахлоқу дар и мақому дар и ҳурмат дид, дига хуча дар оғӯши Расуллоҳ партов, хуча накард. Ва Салмону мин оли лбайт. Ҷаноби Расуллоҳ гӯи: «Салмон ай аҳли байти». Ахлоқуш Салмона ба ӯ ошиқ кард. Билоли ғулом ай мавлош рӯ гардонд, ай мавлош рӯ гардонд, Аллоҳу аҳад мегуфт. Ва ғайри Билолам бисёр шахсиятҳое, вақте ки ҷаноби Расулро ба ӯ ахлоқ медиданд, ҷоншуна ва тамоми ҳастишуна фидо мекарданд. Дилнавоз буд ҷаноби Расулуллоҳ, меҳрубон буд, раҳим буд. Чӣ қадар ибратгоҳи хубе буд, ки ҳар касе вақте медид, дида баробар ошиқш мешид.